Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва ҳамчунин хабари деринтизор барои мухлисони Нурулло Алиев. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунен. Чемпиони пешинаи Беллатор дар вазни сабук ва ҳозира ҷанговари UFC Майкл Чендлер мегӯяд ки бо UFC ягон ташкилоти ҷаҳон баробар шуда наметавонад. Ман Беллатор ва Скотт Кокерро дӯст медорам ва ман шодам ки дар ин ташкилот баромад кардагиам. Аммо хеле душвор аст гуфтан ки ту беҳтарин ҷанговари ҷаҳонӣ, дар ҳоле ки ту бо беҳтаринҳо баромад кардагӣ нестӣ. Мутаассифона дар Беллатор беҳтарин ҷанговарони сайёра баромад намекунанд. Ман миннатдории худро мерасонам барои корҳое ки бо ман дар он ҷо рух дода буд. Аммо ман пеш микрофонро гирифта ва ба тамоми ҷаҳон гуфта наметонистам ки ман беҳтарин ҷанговари ҷаҳонам. UFC ин ташкилоти асосӣ дар ММА аст ва агар ки шумо ин чизро қабул накунен, пас шумо ё хейтерен ё ин ки шумо ин намуди варзишро намефаҳмен. Ҷанговарони UFC беҳтарин ҷанговарони ҷаҳонанд, гуфтааст Чендлер. Бале дӯстон, ин суханҳои Майкл Чендлер ҳақиқат доранд. Масалан, бисёр ҷанговарҳое ҳастанд ки то UFC дар дигар ташкилотҳо баромадҳои беҳтарин нишон медиҳанд, аммо вақте ки ба UFC меоянд, дар он ҷо ба монанди пешина баромад карда наметавонанд ва дар муҳорибаҳои худ мағлуб шуда аз UFC ронда мешаванд. Масалан, мегирем Ҷастин Гейҷе ки ҳамаи шумо ӯро мешиносен. То ба UFC омадан, Ҷастин Гейҷе ҷанговари бебоғ буд ва рекорди 17-0 дошт. Дар ташкилоте ки ӯ то UFC баромад мекард, чемпиони вазни сабук буд ва 5 маротиба камарбанди худро ҳимоя карда буд. Ана дар UFC боша, айни замон рекорди Ҷастин Гейҷе аз 6 ғалаба ва 4 бохт иборат аст. Барои ҳамин дӯстон, ман низ бо Майкл Чендлер розиам ки UFC беҳтарин ташкилоти ҷаҳон оид ба ММА аст. Ҷанговари UFC Майкл Ҷонсон гуфт ки дар вазни сабук аз ҳама рақиби ҷисмонии сахт барои ӯ кӣ буд. Фикр мекунам ки аз ҳама ҷанговари ҷисмонии сахт дар вазни сабук барои ман Ҳабиб Нурмагомедов буд. Вақте ки Ҳабиб маро ба замин афтонд ва дар болои ман қарор дошт, вазни ӯ ба монанди ҷанговарони вазни миёна буд, яъне 83-84 килограмм. Ҳабиб ваҳшист, аммо ваҳшии хуб аст. ӯ метавонист ки дасти Ҷастин Гейҷеро шикана, аммо ин корро накард, чунки ӯ нахост ки падару модари Ҷастинро ғамгин кунад. Эҳтироми ман ба ӯ ки ӯ ин чизҳоро фикр мекунад, гуфтааст Ҷонсон. Хотиррасон мекунам ки Ҳабиб Нурмагомедов ва Майкл Ҷонсон соли 2016 дар қафас вохӯрда буданд ва дар сеюм раунд Ҳабиб Ҷонсонро бо тариқи сабмишн шикаст дода буд. Ва бояд қайд кард ки маҳз аз ана ҳамин муҳориба Ҳабиб зарба задан ва бо рақибони худ суҳбат карданро дар вақти муҳориба оғоз карда буд. Баъди Ҷонсон, Ҳабиб дар муҳориба бо Барбоза, бо Яквинта, бо Конор, бо Паре ва бо Гейҷи дар вақти муҳориба суҳбат кардагӣ буд. Ҷанговари бебохти ҷавони тоҷик Нурулло Алиев ба Амрико сафар карда расид. Оиди чиз, худи варзишгар дар саҳифаи иҷтимоии худ ана ҳамин аксро монда хабар дод ки мо дар Амрикоем. Хотиррасон мекунам ки Нурулло Алиев моҳи гузашта хабар дода буд ки визаи ӯ омода аст ва охирҳои моҳи апрел ё ин ки аввалҳои моҳи май ба Амрико барои омодагӣ ва барои дар он ҷо баромад кардан сафар мекунад. Ва чӣ хеле ки мебинем дӯстон, ӯ ба Амрико рафта расид. Акнун Нурулло дар Амрико омодагиҳои худро оғоз мекунад ва пешниҳодҳои ташкилотҳоро омӯхта барои худ қарор мебарорад ки дар кадоме аз ин ташкилотҳо баромад кардан мехоҳад. Чӣ хеле ки худи Нурулло гуфта буд, чанд ташкилот дар нақша ҳаст: PFL, UFC, Bellator ва боз ягон ташкилоти машҳур. Барои ҳамин дӯстон, мо ба Нурулло муваффақият хоҳонем ва хабарҳои нав ва беҳтаринро интизор хоҳем шуд. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен. То боздид хонободу сарбаланд бошен.